ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Auto TV. Бардор азиз, дӯстони азиз, ҳамирӯза видеонавор мо фақат Mercedes навор кардем бари шумо, яъне аз рӯи дархостҳои шумо навор кардем. Тамошо кунед бо диққат. Агар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо, техникаҳо дошта бошед ва хоҳед ки дар канали мо фурӯш дар рекламада гузорен, имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо суратоша ҳамроҳи маълумотош ёки видеош роиш кунем ва рекламаш мекунем, фурӯштан мегузорем. Имрӯза навор дорем фақат Mercedes. Хуб, аз 20,000 сом мешавад то 70,000 сомона лабои маркаи Mercedes Plus меёбем бачаҳо. Навора бо диққат тамошо кунед. ҳамин имконият бошад, агар акаҷоно ҳамин як лайк бепула бизаненда дар канал подписатсия кунед, хулас поддержка кунед, мо шуморо поддержка мекунем, мошини маъқулаи занг зада рафта харидорӣ кунед. эълона то охир тамошо кунед бачаҳои азиз. мегзарем ба якум аппарати фурӯшӣ. станоки фурӯшӣ ҳастае ки роӣ кардан дар город Новосибирский 45,000 рубли русӣ меганша, яъне савдо мешавад срочно. плюси 350 дона калид падарка. касе ки мехарад барои тамос плюси 761 дастӣ ёки ҳамин рақам бо WhatsApp-ам дорад, метавонед муроҷиат кунед бачаҳо. фақат аз номи канали мо Auto TV муроҷиат кунед. хулас ки аз номи канали мо гап занед бачаҳо азиз, хоҳишам ҳаматон маромад занда харидорӣ шудем срочно. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ин тараф кони Mercedes-о. Mercedes-Benz кузов 124 ҳастае ки солаш 90. бо диққат маълумотро гӯш кунед бачаҳо. солаш 90 дар шаҳри Душанбе дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка ходовой зур, состояние соз, краскаш десен чёрный, чётка зур, система музикам зур, балоно средний, краска тоза. 35,000 меган муомила дора бу. хулас ки чахчах кунед рақамошда 84 занг биза маслиҳат ки махруб боша бигӣ. балоно средний гуфтем, газ бензин, дискачаи фасон, салон тоза, объем мотораш 200, коробкаш механика. хулас ҳамин Mercedes Benz кузов 124 савдо мешавад 35,000 сомонӣ бо муомилаи хубам дора. нашоти нархаш, нашоти маълумотҳои иловагӣ ҳамин рақамҳои 84 занг зада маслиҳат кунед. мегзарем ба сеюм Mercedes-и фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳастае ки бениҳоят тоза. дӯстони азиз, як краска шоколадный десен чихел ҳолат 95 солаи 37,000 сомонӣ. ин нарх кам аст бачаҳо. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. газ бензин, мотораш 2, коробкаш механика, ҳолати хуби техникӣ. мошин айни ҳол дар Душанбе нахаду қарор дорад. савдо дар назди мошин дар шаҳр. салонаш тозакай, краскаша тамоман гап нест бачаҳо. заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо шумода боша. агар хоҳед ки хеле мо рекламаш кунем, фурӯшта гузорем, суратоша ҳамроҳи маълумотош видеонавор карда чётка карда роӣ кунед. худохоҳ рекламаи фасонаш мекунем, яъне фурӯштан мегзарем. нашоти Mercedes рақамҳои 889 97 95 95 занг зад аз номи канали Auto TV. хулас муомилаи суд ҳамроҳи шумо мекунанд. лайкотонро бизанед, дар каналро подписатсия кунед. хулас ардошӣ дастгир кунед бачаҳо. мегзарем ба чорум Mercedes-и фурӯшӣ. Mercedes-Benz боз як дона C-класс роӣ кардан ки солаш 1995 сол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянияи чётка, солҳои 95 хулас муомила дорад. салонаш тозаакай, ҳамин қайки газ бензин, мотори 1.8, коробкаш механика. дар қафо боз мақсад балон запаскам дорад. C-класс харо маромад занг рақамҳои ҳамин 30 100 620 зангатка муомила кунед. хулас чахчах кунед. дискошам фасон зур, краскаш тоза, салон тоза, система музикадан тамоман гап неста. айни ҳол дар Душанбе хулас муомилаи хуб ҳамроҳи шумо. хулас ҳамин рақамҳои 30 занг зад чахчах кунед. фақат нашоти ҳамин мошино беҳуда ва баҳуда занг зад нороҳатшон накунед дӯстон. ана братҷон, дар ҳамун комментария наст ки чандум лайка задӣ мошини панҷума тамошо кунам. Mercedes-Benz B-класс. B-классакай бачаҳои азиз.
кузов хечи бекамошо генакам 2006 сол мошин комфортни просто бомбай бад дар душанбе қарор дорад. Дискачаҳои гирданики фасонзор 70,000 сомонӣ, коробкааш автомат, бензини холӣ, мотор 1.7, краскаи сафед варианти алишира нагуфтиянд. худотон пешниҳод кунем можбит доштагӣ бошад. Бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳолати хуб хулас 70,000 сомонӣ бо муомиладор. Барои тамос рақамони 118 зангарка чахчах кунем. Коробкааш автоматай, мотори 1.7, бензини холӣ дӯстон. худотон бо зангза масака бигирен. хулас ки дӯстон азиз, нашоти ҳамин мошин худошона занг занем, маълумоти пурраша бигирен. состояние мошин то ҷои қайд кардан чотка фасон нахаду қарор дорад. боз муомила ҳамроҳи шумо иншоалло мекунанд, арзон ҳам мешавад. мегзарем ба шашум мерседеси фурӯшӣ. мерседес бенз Е-класс астае ки солиш 96. ҳамин мерседесҳо ба ҳамин нархҳо меарзанд намеарзанд? бачаҳко ҳатман ҳозир нависем ки ҳамин нарх да меарзад намеарзад. ҳамин нархҳошон чӣ хеле арзона қиматае? худотон пешниҳод кунем бо фикротонам. нашоти Е-класс солиш 96 дар Душанбе 52,000 сум савдо мешавад. рақамои 880 ахириш 110. маълумоти пурраша бигирен. бензин газ мегаша. солиш 96 мотор 2.2 автоматай, ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. хулас мошинча чотка зур савдо мешавад бо нархи 52,000. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе краскаи фасон зур. трешина задагӣ пусагӣ умуман яъне ки надорад, қайд накардем азиз. хулас худотон бо зангарка чахчах кунем бигирем маълумоти пурраша оидаи мошин. рақамои 880. беҳуда нороҳат накунем бачаҳко. мегзарем ба ҳафтум мерседеси фурӯшӣ. мерседес бенз кузов 201 астае ки краскаи сирхака бо диққат тамошо кунем. солиш 89 сол дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 25,000 сум мегаша. муомила дорад. газ плюс бензин, мотори 1.8 механика. ҳолати хуб нахадуда қарор дорад. краскааш тоза фасон чотка. хоб 25 бо савдо мешавад. алиш намешавад, нагуфтиянд, қайд накардиянд. камтар арзон мешавад. салон лата. даруни мошин аки ҳолати миёнада қарор дорад. худотон бо маълумоти пурраша рақамони 126 зангза маслиҳат кард бигирен. иҷа наворози бохӣ мерасад бачаҳо. ҳамин қадр мерседес хулас ёфтем, барашон пешниҳодшон кардем ва баъдан дар комментар нависен аз кадом маркаи мошин навори баъдан пони зубор навор кунем. мо комментарро иншоалло ба назар мегирем. кадом марка бисёрша ҳамошон мо иншоалло зубор пони ҳам марка мошин мемонем. барои реклама муроҷиат кунед. заминҳо, хонаҳо, мошинои квартира боша агар албатта дар ҳамун сайтҳо рекламаш мекунем, фурӯша мегзорем, ҳаракат кард корона осон мекунем. хулоси гап ям я лайк бепул боша бизанем бачаҳо, дар канал подписатсия кунен, дастгири Абдушариёви миллион кунен. иншоалло любой намуд мошинҳоро пешниҳодтон мекунем. навороро фақат падилиса кунен, дастшиш дар кунен. иншоалло наворои чотка дар пеша бачаҳо азиз. хай